салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем. Канали Шермардон имрӯз бошад беҳтарин хабарро аз ММА пешкаши шумо менамоем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумо инам дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк мондан аст. Assalomu alaykum бародарои азиз, ин ҳамин аксиди сеша оригинали тоза шоманаге партияи нав шумо метавонед заказ кунед. бародаро бо нархи арзона оригинал качественный рафтем. шоми 25 декабр яке аз шоми фаромӯшнашаванда барои тамоми миллати тоҷик шуд, чун се варзишгари муваффақи тоҷик Сарвар Ҳамидов, Нурулло Алиев ва Азизхон Чоршанбиев дар муҳорибаҳои худ дар лигаи Fight Night Global дастболо шуданд. ба фикри малакаи ҳаматон ин муҳорибаҳоро тамошо кардед ва ҳоҷат аз сари нав нақл кардан нест. барои ҳамин як бори дигар ин се варзишгарро табрик мекунем ва хотиррасон мекунем ки ҳар саи онҳо айни ҳол бо рекорди 0 поражение рафта истоданд. айни ҳол бошад беҳтарин лаҳзаҳои бои ин варзишгаронро дар шакли кӯтоҳ пешкашатон мекунем. инчунин Фазлиддин Обидов 4-1 чорумин пирӯзии худро дар соли 2020 бо нокаути ҷолиб анҷом дод. дар мусобиқаи Open FC рамзгари мо намояндаи кишвари Узбекистон Ислом Шариповро ки рекордаш 4-4 буд шикаст дод. табрик мекунем. накам дар 14 сония Фирӯз Ходибоев бо рекорди 5-0 шикастнопазир монд. табрик мекунем. инчунин Саидмомин Зубайдов ҳарифашро дар даври якуми набард бенафас гардонида пирӯзиро ба даст овард. табрик.